салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. имрӯз дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми «Чуқур» Ямоҷ ҳарф мезанем. номи аслиаш Арас Булут, актер ва модел, ситораи сериалҳои туркӣ мебошад. шӯҳрати байналмилалиро бо иштироки ӯ дар сериали «Асри бошукӯҳ» ё «Великолепный век», ки Арас нақши шоҳзодаи Баяздиро бозидааст, ба ӯ овард. Арас 25 августи соли 1990 дар Истанбул дар оилаи зиёе таваллуд шудааст. дар кӯдакӣ ӯ дар студияи театрӣ таҳсил мекард. пас аз хатми мактаб Арас ба факултети муҳандисӣ Донишгоҳи техникии Истанбул дохил шуд, зеро ҷавон аз хурда ба технология таваҷҷӯҳ дошт. ҳамзамон бародари калони Орҷум маълумоти директори гирифт ва хоҳари ӯ Ҷейд ровии телевизион ва муҳандиси овоз шуд. дар оила Арас бисёриҳо ба олами санъат иртибот доранд. масалан ҷияни ӯ Мирри Денел низ касби ҳунарпешро интихоб кардааст ва амакаш Чингиз Данер ҳунарманди театри давлатӣ мебошад. ҳангоми донишҷӯӣ Арас Булут дар таблиғи тамғаҳои либосҳои туркӣ нақш бостааст. дар таблиғи Нескафе баромад кардааст. кор дар кадр ҷавонро на камтар аз тарроҳии таҷҳизоти авиатсионӣ мафтун кард ва Арас Булут тасмим гирифт ки карьераи актёрӣ оғоз кунад. Арас иловатан ба дарсҳои актёрӣ ба омӯхтани забони англисӣ диққат медод, зеро мехост дар лоиҳаҳои байналмилалӣ ширкат варзад. Арас Булут то ҳол издивоҷ накардааст, аммо ҷавон ҳаёти шахсии худро фаромӯш намекунад ва ҷиддӣ мегирад. ҳангоми коркарди расмҳои асри бошукӯҳ «Великолепный век», Арас бо Бурҷу Озберг, иҷрокунандаи нақши Хуруҷихон Султон, духтари Иброҳим ва Ҳенитсе мулоқот мекунад. барои духтар кор дар чунин як лоиҳаи назаррас аввалин баромади ӯ буд ва душвор ҳам менамуд. ҷавонборе ҳамроҳи Арас ба маркази савдои Истини парк ташриф овард, ки дар он ҷо рӯзноманигорон тавонистанд чанд акси ошиқонаро аксбардорӣ кунанд. ҷавонон ҳоло мулоқотро идома медиҳанд, якҷоя истироҳат мекунанд. Арас дар мусоҳиба ба омадагӣ дар бораи муҳаббати худ ба Биг ҳарф мезанад, аммо ҳоло дар бораи тӯй ҳарфе нест. сарфи назар аз оне ки Арас шӯҳрати зани занпарварро дорад, вай бартарӣ медиҳад ки дар бораи ҳаёти шахсии худ таваққуф накунад. актёр зидди баррасии муносибатҳои худ дар матбуот аст ва ҳатто барои алайҳи журналист ба додгоҳ муроҷиат кардааст. дар саҳифаи шахсии худ дар Инстаграм ҷавон ягон акси муштарак бо духтаре бор намекунад. бисёр корбарон ба аккаунти актёр обуна шуданд, ки дар он ӯ аксҳои лаҳзаҳои корӣ ва инчунин аксҳои оилавӣ ҷойгир мекунад. нахуст намоиши Арас дар синемо соли 2006 ба вуқӯъ пайваст. дар синни 16 солагӣ ӯ нақши ҷавони Кенаро дар детективи моҷароҷӯи Орҳан Огуз кӯчаҳои хатарнок бозед. дафъаи дигар ҷавон тавонид пас аз 4 сол дар кадр пайдо шавад. дар драмаи Зейнаб Гунай Замони бебаҳо Арас тавонист ба қаҳрамон Мете таблил ёбад. вай дар номинатсияи сериалҳои драмавӣ дар ҷоизаи Television Awards ғолиб омад ва ҷоизаи беҳтарин бозингари филмро аз телевизион DCZ.com гирифт. соли 2013 кинография актёр бо аввалин нақши асосӣ дар силсила филми Маҳмуд ва Мариями коргардон Меҳмед Од Остекин пурра бозидааст. дар мелодрама амалиёт дар миёни асрҳои 16 дар қаламрави Озарбойҷони муосир дар он замон собиқ музофоти Сафавиён сулолаи ҳукмронии Эрон сурат мегирад. ҳангоми мубориза байни давлатҳои исломӣ ва ҷаҳон масеҳӣ дар байни ду ҷавон Маҳмуд яъне Арас Булут ва Мериям Ева Дедева як ҳаваси ҳақиқӣ ба вуҷуд омад. аммо дар роҳи ошиқон монеаҳои рафтнопазир мавҷуд буданд. як ҷавон мусалмон наметавонад бо духтари коҳинони насронӣ издивоҷ кунад. наворбардорӣ дар Туркия ва Озарбойҷон сурат гирифтааст. худи ҳамон сол дар зиндагиномаи эҷодии актёри турк нақш пайдо мешавад, ки дар ӯ шӯҳрати байналмилалӣ овард. кинорежиссёр Зейнеб Гунай, ки аллакай ба Арас кор карда буд, ҷавонро дар мавсими 4 серияи телевизионии худ «Асри бошукӯҳ» даъват мекунад. он вақт филми бисёр қисматӣ дар Туркия дар 50 кишвари хориҷӣ шӯҳрат пайдо кард. Арас нақши писари ба камолрасидаи Султон Сулаймон шаҳзодаи Боязидро ба даст овард. ҷавони қоматбаланд, ҷавони мазмун дар параметрҳои беруна ба нақши вориси тахт мувофиқ шуд. қаҳрамон Арасро сарнавишти ногаҳонӣ интизор буд. бар зидди ӯ бародари калонияш Селем исьён бардошта ӯро дастгир ва қатл карданд. барои иштирок дар романи телевизионӣ бар Арас лозим омад ки таъҷилан ба шамшерзанӣ, ҷангидан, аспсавор шудан ва кафанпӯширо ёд гирад. барои нақш инчунин 13 килограмм вазни зиёдатӣ гирифтан лозим буд. дар тӯли якчанд моҳ Арас Булут адабиётҳои таърихиро дар бораи салтанатҳои Султон Сулаймони як дубора мутолиа кард. тамоми силсилаи 3 фасли аввалро аз нав дида баромад. бародари калонӣ ва ҷавон дар офаридани тасвир кӯмак кард.
мусиқӣ дар омадагӣ ба наворгирии актёр аҳамияти калон дорад. соли 2017 Арас дар сериали Чукур бо забони туркӣ ва бо забони тоҷикӣ чоҳор бозидааст. дар филм бо номи Ямош Кочувалӣ бозӣ кардааст. Дилан Чечек Дениз ва Толга Сариташ шарикони ӯ дар филм шуданд. ин немли барои нақш дар ин силсила номинатсияи беҳтарин актёр дар бонуфузтарин ҷоизаи Туркия, ҷоизаи Пантле Алтик Келебек ба даст овард. боз як сериали машҳури дигар бо иштироки Арас Колизия мебошад, ки 3 фасли он соли 2018-2019 бароварда шудааст. ин филм ба таърихи кинои Туркия бо шарофати садама дохил шуд, ки дар он якбора 4 мошин ва 360 тонна об барои атрофиён ва эффектҳои махсус иштирок карданд, ки ин гуна саҳнаҳо дар Туркия қаблан ба навор гирифта нашуда буданд. соли 2019 кор ба филми Мӯъҷизаи дар палати ҳафтум ба анҷом расид. дар тобистон ба актёр лозим омад, ки барои наворбардорӣ дар артиш танаффус кунад. ҷавон барои иҷрои вазифаҳои шаҳрвандӣ 3 ҳафта ба Кутаҳия рафт. дар мавриди нақшҳои актёр барои соли 2020 онҳо аз созишнома бо Netflix вобастаанд. агар он имзо шавад, Арас Булуд корро дар силсила филми Чуқур идома медиҳад. филмҳои бозикардаи Арас Булуд соли 2016-2017 Кӯчаҳои хатарнок 2008, Хиёбони бозгашт 2010, Вақтҳои бебаҳо 2011-2013, Асри бошукӯҳ 2012, Меҳмед ва Мерём соли 2013, Оё мо воқеан ҳамдигарро мефаҳмем соли 2015, Марал зеботарин қиссаи ман соли 2016, Дохилӣ соли 2017, Чуқур соли 2018-2019, Бархурд соли 2019, Мӯъҷиза дар палатаи ҳафтум бозӣ кардааст. далелҳои аҷоиб дар бораи актёр. дар вақтҳои холигӣ Арас сайёҳат кардан, гӯш кардани мусиқӣ ва тарзи ҳаёти солимро афзалтар мешуморад. Арас инчунин мухлиси футбол аст. ӯ мухлиси клуби касби футболи Туркия Бешикташ аст. маълумоти дигар. барои Асри бошукӯҳ ба актёр лозим омад, ки саворшавӣ ба асп, шамшербардорӣ ва зиреҳпӯшӣ ва бо силоҳ ҷанг карданро ёд гирад. умуман Арас мустақилона иҷро кардани каскадерҳоро авлотар мешуморад, ки онҳо якҷоя бо балетмейстер ва коргардони саҳна машқ мекунанд. ҳангоми ба навор гирифтани филми Чуқур Арас низ захмӣ шуд. афтидан ҳангоми салто дастро шикаст. вай бояд 3 ҳафтаро дар ҳайати даста гузаронид, аммо ин ба наворгирӣ монеа нашуд. қаҳрамони Арас дар силсилаи замони бебаҳо ба мусиқӣ машғул буд, ки актёрро водор сохт, ки дар барномаи Садои Туркия ширкат варзад. мухлисон суруди ӯро гӯш карданд ва ӯро хуб пазируфтанд. аммо Арас ҳанӯз дар нақша надорад, ки мусиқиро бо ҳирфаӣ таҳия кунад. аз ҳама сабкҳои мусиқӣ ӯ мусиқии рокро авлотар мешуморад. дар баҳори соли 2017 Арас Булуд дар якҷоя бо медали турк Hande Erlik дар рекламаи бренди Туркия Defecto бозӣ карданд. ин буд дар бораи яке аз актёрони дӯстдоштаи шумо ва дар комментария нависед, ки дар бораи кадом актёри дӯстдоштаи худ маълумот мегиред. хайр.